Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Чӣ хел ҳастем бародаро, соз ҳастем, хуб ҳастем? Имрӯз рӯзи якшанбе аст ва навори имрӯзаро аз мошинбозори душанбе омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо мекунем ва хоҳиш мекунем дастгириёро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш накунем. Дастгириё систарак шидагия бигеман мешава, чунки бародаро лайкҳоро кам мондесен наворда. Ҳама каса лайкҳоро бигзорен. Касое ки меҳмон аст бори аввал канали мо данд, дар канал обуна шавен. Мошинои маъқулатонро дар комментар бинависонен ва фикротонро ҳатман бинависонен бародаро ки нарх наво арзон аст ё ин ки қимат аст, ҳамун нархи пешина аст. хулоса фикрро ҳатман дар комментария бинависонен. Ва шумо тамошои хуб вақтатонро намегирам. навора то охира тамошо кунед. рафтем. Toyota Camry 6 бародаро хубина якта ҳолати беҳтаринаш барои шуморо камера мекунем. Тамошо кунед. 2018 солаи объёми 2.5 қати. ҳуҷҷат таъмировкаш ҳаста 1 сола, 4 та балонаш навай, свеча бохтонам дестен. ҳолаташ беҳтарин аст. Будем як салоншон бигирам, салоншон бинед. Аз як мағзияшон як давраи видео ҳастай. Чухло ҳама навам. ҳамаи наворотош кор мекунад дарои электропакет, мултирол, коробкаш автомат, ҳамаш қоидави лукам дора, кондитсионер, ҳамаш 100% обогрев сиденӣ. ҳозир як ай пешам мегирамаш, ай пешам бинед. ҳолати хуб шай бигем да. چند شدی راکا؟ $10,000 $25,000 با معامله‌ام میشوند. اون را کارم میمونم زنگ زنی قطعاً علیش هم میشه بچه خیلی ماشین باشه ماشین خوب باشه علیش هم میشوند. نام رو تامه براکا 94 54 01 01 94 54 01 01 خب من نام را کارم میمونم زنگ زنی با قطعاً خوبم میکنه. ولاتش بهتره. Sunşara ki bu şey. Lexus GS бародаро хуб якта ҳолати беҳтаринаш барои шуморо камера мекунем. тамошо кунед. 2007 сола объём 4.7 ягон ҷош задагӣ нестад. MP3 DVD видео ҳамаи ҷош ҳамаи наворотош кор мекунад. 4 та балонаш навай свет сафед бохтунам дар камера мебиненаш. оз ман як салоншон мегирам. салоншон бинед. дарои электропакет, кожни салон, обогрев сиденӣ, мултирул, автомат, кондитсионерш кор мекунад. ҳамаи ҷош қоидавия бохтунам дар камера мебинед. чухлош ҳамаш ҳуҷҷат яксола ҳамаш яксола ҳаст. ҳозир як ай тараф ҳам мегирамаш тамошо кунед. на таги машина бигем як
ягон зан ҳам мебурад. Ҳозир бо як ай пешо мегиримаш. ҳолати беҳтарин дай бигем да. чандш тиравадака 248 дор бо муомилаам дорам номро якара мемонам занг занем ҳатто муомилаи хубам мекунад ҳолаташ беҳтарин аст номро тамеби ака 901 66 29 29 хо ман онро якара мемонам занг занем ҳолаташ хубайда мерседес сечка бардоро як ҳега ҳолати беҳтаринаш барои шуморо камера мекунам тамошо кунед 99 сола объем д бензини холи ака гази бензин 4 та баллонаш нав ҳуҷҷатош як сола ҳуҷҷатош як сола хай бо касода ки маъқул мешава занг бизане қайтон муомилаи хубам мекунам ҳозир як саломшам мегирам саломшам бинед чихоло наван автомат монитор коробкаш автоматай монитори калон ам ҳаст 467 000 пробег дора кондитсионераш кор мекунад чандш тиракава 57 000 бо муомилаам дорам ҳам номро рамон мешавад номро табгӯ номрош 908 98 94 37 Opel Astra-ҷи бардоро хуби наякта 98 сол авём 1.6 хати касои даг маъқул мешаванд номро яктара мемонам занг бизанем газа бензинай газ бензин ҳуҷҷат дора ака ҳуҷҷатош ҳаст то охири сола чихоло ҳама нав бо як ай пеша мегиримаш дарои электропакетам коробкаш механик кондитсионераш кор мекунад дукон дора чорта балоншон навар чандш тиракава 45 000 бо муомилаам дорам номро тамеби ака 904 48 02 904 48 02 хуб асраҷи сахсани хубша
Opel Zafira бардоро хумнаяк тайга ҳолати хубаш барои шуморо камера мекунам тамошо кунед. 2007 буда 2007 сол вагони объем DVD. Я сол ҳуҷҷат ҳаст, 4 та баллонш нав бохтунон дар камера мебинед. Ӯзма як салонша мегирам. Салон тоза ҳай, чихоло ҳама нав. Ҳамаш қоидави, ӯз бо як ай пеша мегирамш. Даро электропакет, мультирол, карокаш, механикай, кондиционершам кор мекунад, 210,000 пробег дора. Состояниш хубае. Вагони навардаганаш. Чандш тирака? 65,000 сомон бо мумилан дора. Номеро тамига? 88 88 77 66 66 166. Хуб ман умро якара мемонам, занг мизанед. Касои дар ки маҳфуз мешава, ҳолаташ хубае. Све чанд вақтонам дар камера дидистин.